дастаҳо дӯстони арҷманд ба майдон меоянд. ҳамсоя кишварҳои моро ва умуман ҳамаи ҷавонро ба пурқувваттар будан ва боварӣ доштан ба худ даъват менамояд. Тим бо Локомотив Помир ҳунарнамоӣ мекунад бо дастае ки дастаи навкори Лигаи Олӣ маҳсуб меёбад, вале новаста аз ин Локомотив Помир дар оғози мавсим бениҳоят бозии хуб нишон медиҳад. Дилшод Восиев тӯбро ба ақиб равон мекунад. Дар бозӣ бо Истиқлол клуби марказӣ бо нақшаи 4-4-2 ҳунарнамоӣ карда буд. Имконоти навбатӣ барои футболбозони клуби марказӣ ва ҳисоб 1-0 ба фоидаи мизбонон мегардад. Дар дақиқаи шашуми дидор клуби марказӣ пешсаф мегардад. Такроран бубинем ин ҳолатро. 4 нафар қарор доштанд ва ин ҷаиши ки буд ки хеле хато буд ва ӯ ба тӯб расидан натавонист. ҳимоятгар дар маркази майдон тӯбро идора мекунанд футболбозони Локомотив ва боз амонҳо иштибоҳ карданд. Паси Дилшод на он қадар мувофиқ буд, аммо Шервонӣ тавонист ки тӯбро дар назди пои ҳамдастҳояш нигоҳ дорад. ҳуҷум идома меёбад. Партоби мувофиқ, зарба, Дилшод, гол! Боз ҳам иштибоҳ аз ҷониби футболбозони Локомотив Помир. ӯ аз иштибоҳҳои рақиб бисёр ҳам хуб истифода бурда истодааст. ҳуҷумро Марс худи оғоз кард, пас дод ба Шервонӣ ва ҳамла аз канори чап идома ёфт. Шодибек Ғафуров тӯбро баргардонд ва бубинед чӣ тавр дар ҳоли лағжиш зарба зад. Акнун ҳамла дар иҷрои бозигарони Локомотив фурсат аст. Ислом зарба ва гол! 2-1. оғози қисмати дуюм барои бозигарони Локомотив Помир бисёр ҳам бобарор мешавад. Рақобати ҷулебро хоҳем дид ва бубинед ки дар инҷо чӣ гуна ҳимоятгари клуби марказӣ талош кард ки тӯбро аз Ислом Зоиров бигирад ва ӯ фишор оварад, вале Ислом суръати баланд касб кард, аз дарвозабон гузашт ва баъдан ба задани гол даст ёфт. ва бори охир дар чемпионат клуби марказӣ қабл аз бохт аз тими Истиқлол ва Хуҷанд ҳисоб 3-1 мегардад ба фоидаи бозигарони мизбон ва голи сеюми дастаро Нодирбек Ибрагимов ба самар мерасонад. ва дар ин 10 дақиқа Локомотив фикр мекунам бештар кӯшиш мекунад ки ҳисобро баробар кунад. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна голи сеюм ба самар расонида шуд. ҳақиқатан дар инҷо футболбози Локомотив Помир иштибоҳ кард. инҷо вақтам ба анҷом мерасад. Ислом бо суръати баланд ба пеш меравад. шояд Ислом пас бидиҳад, бале имконият аст, аммо чӣ тавр аз ин фурсат истифода намебаранд футболбозони Локомотив. бо ҳамин ҳолати ҷолиб бозии клуби марказӣ варзиш артиш ва Локомотив Помир бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи клуби марказӣ ба анҷом мерасад. Шодибек Ғафуров, Дилшод Восиев, Нурбек Ибрагимов голҳои клуби марказиро задан ва ягона голи дастаи Локомотив Помирро бошад Ислом Зоиров капитан ба самар расонид.